дар нархи 22990 рубл не, дар нархи 21500 рубл то охири моҳи ноябр метавонед харидорӣ кунед телефони Redmi Note 13 Pro-ро ки расветкаи сиёҳ дорад, сабз ва фиолетовӣ. Дар дри коробкаш бошад чихоли сиёҳи необычный ва инҷа бошад 6 сафата турбозарядка ва дар инҷа бошад кабел. Дар рӯи экранаш бошад пленкаи заводскои задагӣ. 200 мегапиксел основной камераша, боз медроен камераи качествои камераш бошад вообще ударный сурат мегирад ва бошад фронтальный камера 16 мегапиксела ва се расветка сиёҳ, сабз ва фиолетовӣ ва беғарза бошад. Телефона ба нархи арзон харидорӣ мекунед ва хоҳед наушники беспроводно, хоҳед повербанк падарка мешавад. Барои заказ кардан бошад номеро дар рӯи экран метавонед заказ кунед. Ба ҳама шаҳрҳои Россия доставка карда метавонед, ҳамчунин Тоҷикистон ҳам карда метавонед. 3 рӯзи корида мерасад. Инҷа бошад компания Real Avia ба ҳама дунё шумо да билет гирифта метавад. Акай Ҳусейн ва шумо агар ки дар номерои рекламдагӣ алоқа бироед дар WhatsApp сурати паспортон равон мекунед ва бошад шумо да электронӣ паспорт билетона гирифта равон мекунад.